салом алейкум бинандагони азиз, хушомадед ба шабакаи мо. меҳмони барномаи имрӯзаи мо акаи Бахтиёр Марҳамат. салом алейкум акаҷон, хушомадед ба барномаи мо. агар малол набошад барномаро оғоз кунем. шурӯъ мекунем ба соли якум. акаи Баха, мехоҳам формати барнома камтар ғайриоддӣ шавад. дар ягон навор ва ё берун аз навор мухлисон ва шахсан худи ман туро бо чеҳраи ҷиддӣ надидаем. бигзор ханда аз лабонат дур набошад, вале метавонӣ каме ҳам бошад ҷиддӣ сухан кунӣ. ва алейкум ассалом бачако. хайр бисёритон ба фикрам ки медонед мон Бахай барори кор бисёр меганмон. аки якамон бисёри ба ҷиддӣ гап мезана, яъне ки адабӣ гап мезана. ман хе гапоша накем намефаҳмам, пас ҳадса мекунам ки бифаҳмам гапоша. ака ҳазор раҳмат калон ки хай да барнома даъват кардӣ, значи мо звезда шудастем. и бо хела хубай. то есть ма ҳама вақт яъне ки ҷиддӣ сериёза, на мақсад ҳама вақт шӯхӣ карда гап мезанед, чеҳраи кушода қатӣ, як чеҳраи ҷиддӣ. аки ҳамин хелае ки меган ку агар вақте ки ҳама вақт дар лабу даҳат ханда боша, дер пир мешӣ. хай ба ма ҳамин майдаки ман хелам. яъне маълум аст ки пир шуда намехоҳӣ. бале. ба ҳамин майдаки на самом деле ма қатъиян ҳамсинфом, фақат ҳамсинфом ва усал мекардам. усал мекардам, иша механдон ранги ғариб шо бари. усалшо мекардам, хай тоза шуда дар. ташаккур. мегузорем ба саволи навбатӣ. барори кор аз куҷо пайдо шуд? яъне як равшани оиди бренди барори кор. барои ҳамин? бале. и мо вақташда чӣ бигӯем, мошин аренда вику медодем, лекин номаш дига буд, номи компания, номи ириси буд. ба ман бисёр бачакоям тоҷико мегирифтам мошина. ба ман мошина медодам, вақте афол мекардам, фақат мегуфтам ки барори кор бачако. ҳамин гап дар даҳам шиш, ба ман гап дар омӯхта шудем. ба вақте ини компания ҳои кардам, просто номаша барори кор. яъне ки бренди шахсии шумо аст. бале. офарин. саволи навбатӣ оиди кору фаъолиятат мешавад. барои чеҳраи худро пеш бурдан чӣ ва ё кӣ сабаб шуд? мақсад дар наворҳо иштирок кардану блогерӣ кардан. ма то ҳозира MB ҳазор раҳмат калон мегӯм. MB ҳамин хатима кор кардагиай, ягон минуси ҳамон одамон даги нестам. MB дар раҳмат мегӯм ки MB мара ними блогерӣ ҳамон нишон дод. ма бисёр ай блогерҳо реклама мехаридам, пулша мегирифтам, реклама намекардам. MB анхча медид. ба гуфт акай Баха чема просто так пул метӣ, реклама намекунанд, дар чорин сками партоянад. лучи гуфт хитат бро я вайк. ба ма бисёр изо мекашидам, камера медидам, хел мекардам ки снайперай. бисёр изо мекашидам, ба ҳамин сабаб ба оста ҳамо ёд дод. ба канали худмон намӣ кардем. беҳтарин. як саволи навбатӣ камтар неформалӣ мешавад. акаи Баха, идеяи батлгузаронӣ аз куҷо пайдо шуд? шояд ба ягон блогери дигар тақлид кардӣ? баъзе шахсон мегӯянд ба як ташкилотчии батлҳо дар Питер ҳасад бурдиву батл кардӣ, яъне ба дигарон конкуренсия оғоз кардӣ ва ё ин бо сабаби он буд ки дигар ташкилотчиён хомӯш буданду ту аз фурсат истифода бурдӣ, не? И на самом деле ман хеле нестам ки одам я телефони айфон ду бигирам, ман бояд се бигирам. инаме айфони макани айфон 14 буромада, тозе ама 12 дорам. ман хеле нестам ки як кас як кор кард, ман адимам бояд бикунам. ҳасус меган чи меган? ҳам хеле ман наметавонам ин корро карда. инам MB гуфт ки ака Баха батлмон, ама хоста агар я батлмони чандта реклама мекунем. батлмон ама хеле рекламот вай пайдо шуда, мега подписчикот бисёр меша. якин батли мо дар ҳамин MB буд. намедонам 10 ба 1 буд ё чанд ба 1 буд. 10 ба 1 буд, чанд ба 1 буд. якин батлмон MB буд. ишан сабаб MB шуд ки мара организатор кард то би батлмон. и бо мегӯм ки медид ки расход бисёр бад расход мекардам. просто расходои байни ҳамин блогерои хумон медид, ба мегуфт ака Баха ҳамин кор кардам. лучи ба ҳамин кор кардам, хай ниҳози худам батл амо худро муваффақ меҳисобӣ? ки чӣ хе? яъне худро успешни ҳисоб мекунӣ?
من خیلی میکنم که آدمی بچه آدم عادی در باتل چی؟ خود رو موفق حساب میکنی؟ یعنی در تشکیلاتی باتل مقصد بودن شخصانی پیش از تو میدانی باتل اونها با درجه میدانی تو بود یا اینکه میدان تو از اونها بیشتر؟ خیلی اگر تاجیکستان رو بگیریم نه نبود نه خیلی که کچستوی داشته ندانم خاطر رای دیرم گاب زده بودیم گفت کچستوی تو نسام دل خاطی زو کد گندای با کچستوی داره اتاق نمیدونم یعنی که گفتم میشه که در تشکیلات باتل موفق هستی بله خیلی دیسیتنا بیشتر تماشا کنین اینمی اوز سیون کن تماشا کنین کچستوی دیونای بهترین در یک مصاحبه گفته بودی که ماه آگوست و یا سپتامبر یک باتل بزرگ بهر مخلصان هیپ هاپ پیشکش میکنی در نقشت هست و یا نقشت برهم خورد یعنی که از نقشت گشتی انیمیشه под вопросай может быть я батл دیگه بمون آگوست گذشت سپتامبر مانا با آخر например موز батл کردیم که ریکل خطی دلیشو انا یا باتل دیگه داریم باتلی دیسانتورا خطی 0 گرم یا هم باتلی کم کردن گراندیوز نمیو یعنی که اون نقشه که بود همین ها بودن یا اینکه بر دیگر باتل بود اگه может быть همین بگه میشونه که من دیگه بو فکر دارم خیلی دیگه توش недоразумение باتل мой августа бромад ко 31 да ани батлиш как раз сентябрда иброҳим моҳи броя خیلی نقشه همیایی اگر بخاطر چطوری که به همگان معلوم است بازی فوتبال رو خیلی دوست می‌داری و بازی نیز می‌کنی چرا فوتبال تشکیل نمی‌کنی سوال زور میدونی که خیلی ما خمون کمانده برای کار داریم ما در چند تورنیر رو بازی می‌کنیم او سال 3 بار یکم جا شدیم در 3 ارگانیزاتور فوتبال خیلی اوزی مردم در خیال میکنیم اینترست نیست може ягон бо ягон кас накарда барои сабаб не ки ягон кас боша пагнали мешава даже қатиқоне ҳаста одамое ки дар барори кор боз мекунанд соз боз мекунанд беҳтарин акай баха агар махфӣ набошад дар як моҳ чӣ миқдор маблағ ба даст меорӣ ва аксари онро дар чӣ сарф мекунӣ ака мегӯянд ки духтара солша напурс бачаро олик шавад خیال میکنم که با یه حتوی تگریت برای شد گرنست میگذاریم با سوال نوبتی ارزوی اولین درجه چیست و بگوی که چی مقدار ارزوهایت رو عملی کردی و چی مقدارش رو نه برام بگم на самом деле میخواستم که خیلی فوتبالیستی زور شم لیکن خیلی با سببی که نشید نه شاید امروز گلی زدگی که ویدیو نواری که نشون دادی اگر پخش شود ان شاء الله باور دارم که استورای فوتبال میشوی اگه уже 3 سال یک قدم علاقه هست на самом деле میخواستم که فوتبالیست شم خیلی فوتبالیستی که ریال خیلی با سببی که نشید خیلی پای ما شکستگی ما خیلی بازی میکنم خدا را شکر لیکن پایم شکستگی با اون سببی که یکی وقتی در خیلی فوتبال پروفسیونال در جاست که بعد بازی میکنیم اگر از جاست که بعد شود ممکن استیکای کالینکون بشکنن از تنظیمگرا خواهش میکنیم که همون نوار رو در روی اکران مونن تا که مخلصان یکی بخواه بینن گلی زدهش رو یک گلی خیلی جولی بود انا نقشات با на самом деле ай майдаки мехостум ки ахбор пахбор тамошо мекардем ку ахбор тамошо мекардем ай майдаки мехостум ки дар телевизор ма бисёр тамошо кунанд яъне мехости истора шавӣ о дар телевизор лекин ма дар телевизор не дар ютуб мемозӣ ҳаст корҳое ки аз кардаш пушаймонӣ ва ҳаст корҳое ки аз накардаш пушаймонӣ хами ҷоҳилӣ мекунӣ ку вақте ки например ҳаст корҳое ки аз он накардаш пушаймонӣ яъне мегуфт ки кош ман ин корро мекардам чаро ин хел накардам не яки хел нест то например боз ин дани мамин кардисам пушаймон нестам мегзарем ба саволи дигар ҳамаи мо мумкин бисёри бигӯянд батлам ва як вақт мебинем ки уже ман гуфтам бачако мо уже дига намемонам батл ма дар дигар ҷо мебинем
беҳтарин. Иншаллоҳ. Ҳамаи мо медонем ки рақами 7-ро баҳри Роналдо дӯст медорӣ. Барои не? Не. Барои Роналдо не. Хайр, саволро хунам. Ҳамаи мо медонем ки рақами 7-ро барои Роналдо дӯст медорӣ. Барои чӣ ин қадар муҳаббат ба Роналдо дорӣ? Шояд рӯзе шавад ки бо ӯ вобихӯрӣ, ба ӯ чӣ мегӯӣ? Яъне суҳбатро аз чӣ оғоз мекунӣ ва дар чӣ анҷом медиҳӣ? Ака рақами 7 на самом деле барои яъне ки мухлиси ашадии Роналдо ҳастӣ? Не, ака мухлиси 100% ҳастам. Барои хай на самом деле футболистам. Барои скоростиш, барои удар, чап, леви. Ҳамин футболист, например, футболист маъно ки например ҳамин тактика дора, скорост дора. Ами футболиста ман агар ба чап ҳам бизана, ба рост ҳам бизана, ман барои ман ҳаму действительно бозингараем. Барои чӣ ки вай ҳам чап мезана, ҳам рост, ман бо головаи асос бозӣ мекунам. Лекин ман мухлиси ваем 100%. Анаким рақами 7 барои вай нест. Рақами 7 хай ман дар мактаби 7 хондагим. Ва бисёр корҳо ҳастанд ки хай дами на самом деле дар ислом бояд бисёр корҳо ба ҳафтаи кини худиш медонам. Медонӣ хе? Ма на самом деле рақами 7 барои ҳами даже ӯ вайро надорам, ма мухлисӣ мекардам, медонӣ ӯ вақт дар рақами 32 да бозӣ мекард. Ин рақами 7 например недавно ҳами Реал омада буд ба ҳаму да Ювентус рақами 7 дуда буданаш. Аввал вай 32 қади бозӣ мекард. 32 абда. яъне ки сабабаш Роналдо нест. Не, сабабаш Роналдо нест. Хуб. Акай баха, аз техникаву ва аз финанс тангдастӣ намекашӣ. Бигзор абадӣ бошад. Як пешниҳоде дорам, қабул мекунӣ ё не? Чӣ буда? Пешниҳод ин аст ки як барномаи продюсерӣ кушо ва шахсоне ки талант доранд дастгирӣ кун. Ба монанди клип кардан, консерт ташкил кардан ва ё ягон шоу программа барпо кардан. Ҳама кор дар шабакаи худат мешавад. Не, мешаву просто пунктуальни камай. Яъне ки ин аз шумо вобаста нест, аз худи? Бале. Иними насода ин пунктуальнигиш реально ганда систем. Агар мақсад ягон шахси бо талант биёд гӯяд акай баха манро дастгирӣ кун, яъне ки дастгирӣ мекунӣ? Бале. Агар ки вақте ки например менеҷерҳо бигӯянд ки о 100% пророкашдан как надай то бида ҳамун расход кини, айвай прибыл набини, просто расход ҳамура худиш хотя би вайша бирорад чубани. Бародарон, кадоме ки талант дорад ва мехоҳад ки таланти худро бисанҷад, марҳамат ба акай баха муроҷиат бикунед. Боварӣ комил дорам ки шуморо дастгирӣ мекунад. Ин ҳама аз худи шумо вобаста аст. Бале. мегузарем ба саволи навбати акай баха. Доди худо антибатл ташкил кардани аст. Ту дар ин бора чӣ гуфтан? Яъне антибатл метавонад ҷои батлро бигирад ва ё худи ту ё аудиторияи репи тоҷик ба гуфти ба фикри ту антибатлро чӣ хел қабул мекунанд? Аквай вақте ки антибатл ман мефаҳмам ки таърифкунии ҳамдигари агар приколиш бисёр ки боша хиёли мо мекунам чиста фикри май приколи дамо антибатл чем таърифа бисёр боша ки приколе ки ба ягон хеле чӣ хел бигум хеле аққуратӣ не прикол боша хо мекунам мешава лекин сраза не ози мардум ҳама мехоҳад ки например батли конкретан батл боша агар хеле постепенно ба ҳама агар ки хеле антибатл куна может бит уже мардум да интереса мешавад. Яъне айни ҳол ту тарафдор нестӣ? Хош, аз ҷониби ту мо дидем батл байни Андеру Андер, байни Андеру Ғамзада, вале байни Ғамзадаву Ғамзада надидем. Ин гуна батл шуданаш эҳтимолият дорад, яъне ки мешавад ин гуна батл ё не? ози агар Ғамзада рақати Ғамзада батл муни иш мегардад ман дар таи кӯчатонам борон борид ошиқам акиба ма камакак зиқ мешам ама халиқатӣ гандаи бад вай мекунанд ошиқи бад мумкин батла ошиқӣ шава ма ки чӣ хеле ама организатор ма батлеро фақат хоҳиш мекунам ки дар бит как минимум 4 бита бихонанд
ҳукуматам хай гӯш кунам хай дам бигирам чиқай гуфти вай гавзаку адаби дам бигирам ана некимат кӯзи да фикр нест хиёл мекунам ки байни ғамзадаву нигер шава чӣ хеле хишон зур мешавада ба ҳам мухлисои нигеро зур дастгир мекунам мухлисои ғамзада зур дастгир мекунам ки мухлисои ғамзадао бисёра чем нигероро бисёра бале вале ғайриимкон аст дар нақшаат нест не хуш ба дар охир бигӯй ки мухлисонат рӯзҳои наздик чӣ чизро аз ту интизор бошанд ва як таманниёте ҳам баҳри ҳаводорони шабакаи мо дариғ надорад эмида гап мезанам ман медонам ки палибо ҳам видеоро шумо тамошо мекунед ако ҳамин каналда и акай ҳамин каналда бидурен адуши подписатсия кунед и як димиш рақами 7 пишмам аст рақами 7 аётон наброрен ки ҳамин одам пул дода ҳама интервю гирифта не пул додагӣ нест ки ҳамин одам бояд ки хай зиря ҳамин интервю нагирифтем бачако ҳаматон хоҳиш мекунам ки ҳамин каналда подписатсия кунед рӯи хотири ман рақами 7 дар комментария бинависен ана димиш чӣ шумо иждат кунен айма бовар кунен бисёр бача иждат кунен ман гуфта наметонам лекин ки может бит дар ҳайрат монам ягон подсказка аст як намёк ки ҳамон ки фақат мехости ку ҳамон кора мекунам кӣ мехост ҳам подписчиком чӣ мехостанд хай пастяне мегуфтан ира мон ира бад мон ира мон ира бад яъне ки аз суханот маълум аст ки райдеро монданӣ хай ани тока райдера намехоҳам бисёр дигаро менависам хай ҳамин инстаграм медонам фақат пастяне бимиян номай аввал фақат десан буд ой бо як аз дигар пастяне хуш агар маълум набошад дар зери шарҳи видео нависед ман ҳам бинам ки вай шахс ки бошад бинависен бачаҳако кира одоби гап мезани шумо намефаҳмед бинависен дар ҳамин комментария ман кира батлиёнам қатъи ки ба кай может бит то соли нава операторо успед некунем яъне як батли сол кардани бале некем дар москва мехоҳам дар москва бале чаро барои чӣ ки реально история карда будам худам дар москва батл монем ва дар питер бисёри баъд где-то 78% москва буд агар 87% буд 85% буд реально ҳама москваро хостам ба хиёл мекунем чем питер москвада бисёри баъд мешиносам мара қатъи оператормон рафта будем я таърифча кунам акам қатъи оператормон рафта будем киҷо садавуд рафта будем иш барори кор мега баъд хай дар москва каман ки агар аз ходиш бисёр мешаву неким ки агар дастгирӣ бошад яъне ки ҷуброн мешад ҳамаш чӣ ба ин хуш мухлисони азиз акай бахора дастгирӣ кунед хоҳед ки агар навигариҳо аз тарафи ширкати барори кор шавад дастгирӣ кунед ҳамаш ба манфиати худи мост акай баха хуш омадед боз як бори дигар ҳазор раҳмат ки таклифи моро рад накардед аз мо ягон хизмат бошад марҳамат шумо хизмата бачако хай реклама химайку мезанам иними номрояку қатишам хеле дагово буд ки ман барнома мекунам пулам нате якасай хоҳам мезанам ин номро якасай барори корай любой время занг бизанед любой кортуна буд мекунанд иними номрода занг бизанед ҳамҷа шаҳоператор баъд қайчи кумаеш ба ида бигум ба яши дига мегумтон бачако ишам операторои хумонай хирсандӣ рақс дар лабатон табассум меганку нашод кино клип дерождени аэродом ягон фарзандтонро мегирем туй маърака иними номро дар занг биза айнои ма гавз агар мардак бари арзон накард ман хидмо қачи гап мезанам ҳамин номро дар занг биза шумо дакай баха давай гап мест мир вашему дому баха был у вас в гостях let's go